Ассалому алейкум ва rahmatullohi ва баракат. Бачо, ина имрӯз 24 число, 24/09 сентябр. Дина худоро шукр 23 число рафтем шав соатҳои 1 шав мардума роӣ кардем. Ина 16 соат ношида 15 соат даже бачаҳо гаштан омадан бо 200 километри дига гаштем омадем ба компания акай маъруф мошинои комфорт. Ина бародаро худшон гап зананд, чӣ хел рафтанд, чӣ хел омаданд, марҳамат суҳбат кунем. Ку ако ягон камбудӣ буд? Ягон камбудӣ неста. Ассалому алейкум. Компанияи акай маъруф гап неста. Ина сах саломат рафтем омадем. Ина бо гузаштем қариб 200-300 километр Россия дур омадем. Ягон камбудӣ нашид. Ина мошиноша 600% нам гуфта мерем мирем. Муроҷиат кунем акай. Акай киҷон? саломат бошен, саломат бошен, саломат бошен. Бачаҳо иҷо дам хел гапай ки мардум омадан мисол то 16 соат то 17 соат 18 доранд ки чтобы мошино қати мисол одамо қати одамошона роӣ кунанд, неки нашидеста. Алҳамдулилла ба компания хидмо шиносо ҳасте, бародоро ҳасте, ҳамин корро ҳал мекуна. Худо хоҳад марҳамат муроҷиат кунем ба компания акай маъруф. Мошино люкс. Марҳамат, саломат бошен. Ёнбош кадам мерем бачаҳо, ёнбош.